тренд ина падара шаймӣ. Дуруд дӯстон, як тренди бироверанд духтарои тоҷик оиди фарҳанги худ, оилаи худ, миллати худ ҳарф мезананд. Каме асабонӣ шудам, гуфтам ҳатман бо шумо бояд ҳамсӯҳбат шавам оиди ин. Биё як тамошо кунем ва бифаҳмем оиди чи аст. Я таджичка, и у меня есть дочь. И мы ее считаем полноценной казашкой. Я таджичка, и я намеренно выбрала себе мужа казаха. Так как захотела, и когда я чего-то хочу, не могу себе отказать. Я таджичка, и в нашей семье мы говорим только на казахском, как мне это нравится. ин навор умуман барои пасзанӣ танқиди дашном нест бардоро. Пас аз таҳлили ин гуна видео ба як фикри шахсии худ омадам ва гуфтам ба шумо баён кунам. Чихе бузургон мефармоянд заҳр гардад шири модар бар касе ку забони модариашро гум кардааст. ин ба ҳамин гуна одамо дахт дорад ки фарзандони худашонро аз забони модарии худ дур мекунанд ва забони модарии худро ёд наметиҳанд. Ва чӣ гуна ин зан мегӯяд намерна аз дигар миллат шавҳар кардагӣ аст. Ба фикрам мардуми тоҷика мардони тоҷика яъне дӯст намедорад. Мумкин ки ягон бачаи тоҷик дилашро хеле сахт ранҷондагӣ аст. Признавайтесь, кто это сделал? Я настоящая казахская килин. Я таджичка, и я довольна своим выбором. Я таджичка, и я приняла менталитет казаха. Я таджичка, и я до безумия боюсь таджикских свекровей, так как знаю их нрав, поведение и отношение к своим невесткам. Я надеюсь, что когда-нибудь дойдет до таджикских свекровей, что они берут жену своим сыновьям, а не слугу и обслуживающий персонал, и не родильный аппарат. И в первую очередь человека, который живет своими мечтами, мыслями и желаниями. ҳама фарҳангҳо хубишам ҳастае, бадишам ҳастае, лекин мегӯяд ки ман бар зидди хуштамонаҳои тоҷик ҳастам. медонам ки чӣ гуна хуштамонаҳо тоҷикҳо доранд. аз ёдашон ба фикрам мебароранд ки тоҷикҳо на танҳо дар тоҷикистон ҳастанд, дар қазоқистон ҳам тоҷикҳо ҳастанд, дар ӯзбекистон ҳам, дар дигар давлатҳо ҳам тоҷикҳо хеле зиёд ҳастанд. ва асри 21 аст, шукри худо, ҳар гуна одам аст, ҳар гуна ақида ҳаст. хуштамонаҳое ҳастанд ки бар келиношон хеле хуб олиҷаноб рафтор мекунанд, хуштамонаҳое ҳастанд ки бад мумкин рафтор кунанд. ба фикрам ин ҳоли аз хубаш бедор нест ки дар ҳамон қазоқистон ҳам бисёри ҳам хеле хуштамонаҳое ҳастанд ки бад рафтор мекунанд ба келинои худашон. одамҳо мисли панҷпанҷа як гуна нестанд, ҳар гуна хуштоман аст. ва чизе изан мегӯяд як ноҳурматист ба модарони мо, ба аҷдодони мо, ба фарҳанги тоҷикҳо. ба фикрам ин гуна ҳарфҳоя бояд назанӣ, чунки як иштибоҳи бузург аст. Я таджичка, и я вышла замуж за казаха. Да, все нам твердили, что кровь нельзя смешивать. И вообще, мы не чтим свои традиции. Но мы не послушались никого. Мои родители хотели только свою национальность, так как никто до меня не выходил замуж за другую нацию. А у мужа родственники хотели настоящую казахскую килин. За место казахской килин получили таджикскую. Да, я все выполняю то, что входит в обязанности килин. Готов, помог, встречаю гостей, убираюсь. Делаю все дела по дому. Уже не как казахская килин. Замужество открыло для меня новые горизонты и культурные возможности. Мы вместе учимся понимать и принимать друг друга, уважая традиции и обычаи. Этот союз научил меня терпимости и гибкости. дар тоҷикистон ҳар гуна оилаҳо ҳастанд. тоҷики узбек, тоҷики рус, тоҷики қирғиз, тоҷики амрикоӣ, тоҷики дигар миллатҳо. ягон мушкиле мо надорем бар ин. намедонам шумо оиди чӣ ҳарф мезанед. ҳамин чӣ коре ки шумо дар ин ҷо кардосед, ҳамон хуштомонаи тоҷик ҳамин гуна корҳоро бо колиношон мефармонанд ё ки ҳамоҳангӣ мекунанд ва бо шавҳар ҳамсӯҳбатӣ мешаванд. ягон мушкиле нест. ман намедонам шумо чӣ гуфта истосед ва иштибоҳи шумо хеле бузург аст. ба фикри ман набояд ин гуна ҳарфҳоя занед, чунки ҳар гуна одамо ҳастанд дар оила ва шумо бояд дили шавҳарро ёвед ва шавҳар бояд дили шумо ёвад. ин асри 21 аст, бедор шавед. Тренд «Я таджичка, но я хотя бы не». Я хотя бы не обзываю других Будик или Гоусово. Я таджичка, но я хотя бы не выбираю за сына, на ком ему жениться, и не предлагаю ему «Они духлачи ганды амбамани, хамина гифтана даркор». Я таджичка, и я хотя бы не стыжусь говорить, что вышла замуж по любви за другую нацию, не боясь вот этого шарна мидорими. Я таджичка, но я хотя бы не устраиваю пышную свадьбу в кредит, лишь бы дигаро айбна кунатбу. Я таджичка, но я хотя бы не раздаю непрошенные советы по типу «Як та бача ойлова камде, як та тавауткадна даркор». оиди маҳалгароӣ. аввалаш ки рӯзҳо мегӯянд ки сор из избы не водят, яъне ҷанге ки дар хона шуд, дар хона меистад, берун набароред ча. мо ин гуна калимаҳоя бояд ки ба забони русӣ нагӯем, то ки душманони мо сӯистифода набаранд аз ин чизҳо. пас инаш ки касе ки ин калимаро истифода мебарад ва маҳалгароӣ мекунад, вай дур аз ақл ҳаст. оиди маҷбур кардани фарзанди худ ба зангирӣ ё шавҳаркунӣ ба фикри манам интихоб аст, лекин оиди интихоб зан ё шавҳар ба фарзанди хуб, ин практика дар тамоми дунё ҳаст. ҳар як модару падар мехоҳад ба фарзанди худ зани хуб ё шавҳари худ ёвад. ин ягон ҷои мушкиле нест.
оиди туи дабаданг манам ба шумо розӣ ҳастам ки ҳамин гуна практика дар тоҷикистон ҳаст. Афсӯс, одамо қарз мегиранд, кредит мегиранд, пас туи дабаданг мекунанд ки ягон чиз нест. Пас аз ҳамин туйҳояшон тоҷико мераванд, бо ҳар гуна ҳарф мезананд. Зану модаро ба фикрам бисёри ин гуна корҳоро мекунанд ки ба фикрам ин одамо беинсоф ҳастанд, дур аз ислом ҳастанд, дур аз одамият ҳастанд. Намефаҳманд ки ин гуна одамо бас аз туй чӣ гуна қарзоро бармегардонанд. Я таджичка, которая закончила русскую школу в Таджикистане и не сразу вышла замуж. Я таджичка, и да, я закончила универ в России, потому что не видела смысла обучаться в Таджикистане. Я таджичка из традиционной семьи. И нет, меня не ругали, мы не ссорились перед моим уездом, и даже больше скажу, меня поддерживали. Учиться стоит везде, неважно, где ты учишься. В Таджикистан приезжает огромное количество иностранных студентов, и все они рады, что индусов, что пакистанцев, что других студентов. Бояд и гапоя нагӯе ки дар Тоҷикистон маънӣ надорад хондан. И хеле иштибоҳи бузург аст. Бисёри студентҳо меоянд дар Тоҷикистон дарс мехонанд. Мо аз он чӣ ибрат гирем? Мо набояд ин гуна калимаҳои ба забони русӣ гӯем. Пас шумо мегӯед ки ҷанг, оиди ҷанг дар оила, дар ҳар оила як ҷанг мешавад, гапгузарӣ мешавад. И мушкилотҳо дар тамоми дунё ҳаст. Ман намедонам, шумо фикр мекунед ки танҳо дар оилаи тоҷик ҳастин. Таджичка, живущая в Москве. И нет, я не сталкивалась с расизмом со стороны русских. И даже больше скажу, они очень мило со мной разговаривают всегда. Я таджичка, которая ведет свой блог и развивается. И нет, я не скрываю свои истории от брата. И напомню, я таджичка, и не все таджики разговаривают, как Равшан и Джамшут. Поддерживать друг друга в семье — это нормально. В Таджикистане все семьи поддерживают друг друга. Может, есть какие-то семьи, которые там, не знаю, не дружат. Это нормально, опять же. Это разное общество бывает, понимаете? Har yak oila yakdигара дастгирӣ мекунад. Бале ин хуб аст. И мо бояд ҳамин гуна кор кунем. Мо ҳама оила ҳастем, мо ҳама одам ҳастем. Мумкин одамое бошанд ки якдигара дӯст намедоранд. Ин ягон чизе нест. Лекин оиди дӯстнадорӣ, дӯстдории тоҷиконро дар Русия, шумо зан ҳастед, шумо кор кардаги нестед дар заводу фабрика, шумо надидагӣ ҳастед чӣ гуна рафторҳо мекунанд. Россия яке аз миллатчӣ, яъне аз самая российская страна дар дунё ҳаст. Мефаҳмед чӣ гуна корҳое ки онҳо ба тоҷикҳо мекунанд, ба дигар миллатҳо мекунанд, шумо намедонед. Оиди Равшан Ҷамшуд, ҳамин шумо пеш аз сухан кардан каме фикр мекунед. Ба фикрам хуб аст каме фикр кунед. Шумо мегӯед ки на ҳама тоҷико мисли Равшану Ҷамшуд ҳарф мезананд. яъне ин чист ҳама тоҷико Равшану Ҷамшуд ҳастанд? Кистанд? Шумо хобед, бедоред, шумо чӣ гуфтаед? Шарм доред и гапора назанед ба забони русӣ? Ҳама механданд бар ҳоли шумо. Ман намедонам шумо чӣ гуна ҳарф задаистед. Худо. Кто вы по национальности? Я родственница Равшана и Джамшуда. Землячек. шумо ҳамин Россия меравен, забони Русия ёд гирифтен, шумо маст мешавен, шумо чӣ мешавен, шумо ақл доред ҳамин гапоя мезанед. ин видеое ки Равшан Ҷамшуд дуюмаш, ин хеле видеои чӣ ҳаст, қадим аст, як чанд моҳ пеш ҳаст. як бор видео карда будам, бо куруш кардам, гуфтам ки ҳамин ҳақорат накунанд. Бисёри тоҷико дар омадан ҳақоратш карданд. Ман тарафдори ҳақорат нестам, лекин тарафдори як фикри ақидаи хуб ҳастам ки ҳой мардум, шумо ҳамин забони русӣ кати чаро ҳамин гуна видеоҳо мекунед? Шумо бар зидди миллати тоҷик ҳастед, мехоҳед ки шуморо ханданд. ҳамин видео мекунед, майли ҳамин видеое ки кардед ба забони тоҷикӣ лоақал кунед. Ман тоҷикам, лекин ман ин ҳамин гуна мехоҳам. Ман тоҷикам, лекин ман ҳамин я таджичка мегӯд. И я выбрала другого. Я таджичка, я намеренно выбрала другого. Я таджичка, и не все таджики разговаривают как Равшан Ҷамшуд. Я таджичка, и я родственник Равшана Ҷамшуда. Вы там с ума сошли? Вы что вы говорите? Вы больные, что ли? Как это воспринять таджикскому народу? мо дар наворҳо мо ҳаракат мекунем ки як номи тоҷика баланд кунем, як кам паданалати армяное ки и номи тоҷик ними миллатҳои осиёро пас зананд, каме дигар гуна кунем. ё мераванд маст шидагиан, ман намедонам ақл надоранд ё фикр намекунанд пеш аз сухан кардан, ҳамин гапош намезананд. шумо медонед ки шумо тасдиқ кардаистед ки шумо ҳамин гуна одамое ки беақл ҳастед, аму Равшану Ҷамшуд ҳастед. Шумо мефаҳмед? Вы сами себе могилу роете, вы сами себя унижаете. Илтимос, мардуми тоҷика пас назанед, илтимос бо забони русия ҳамин гапоя назанед. фаҳмидем ки забони русия ёд гирифте, фаҳмидем ки блогер шиде ва ғайра. Мо шумо
шуморо дастгирӣ мекунем, кӯмак мекунем, дӯст медорем, ҳамаша мекунем, мушкиле нест. лекин илтимос ҳамин гапҳои бад оиди мардуми тоҷик назанед. ҳамин зан гирифте, шавҳар гирифте, дигар миллатҳоя хуб шидед. мо тарафдори шумо, мо дӯст медорем дигар миллатҳои ягон мушкиле нест. лекин танқид накунед фарҳанги моро, танқид накунед модарони моро, танқид накунед дигар мардуми тоҷикистонро. илтимос бародаро, як камтарак ақлтона гирон кунед. шумо ҳамин гуна видеоҳо аз ҷониби дигар миллатҳо дидагӣ ҳастен, аз ҷониби қавқозиё, аз ҷониби дигар миллатҳо дидагӣ ҳастен ки ҳамин гуна гап зананд. шумо як бор фикр кунед, ой бародаро, як бор бинед ки як духтари рус як навор мекунад, мегирад, мегӯяд ки ман шавҳарам тоҷик аст ва ин аст, вай аст, вай ҳаст, миллати рус ин гуна ҳастанд. медонед чӣ гапи кор мешавад? Пас бас кунед, камтарак ҳамун мазичок меган, мазичок истифода баред. шуна бардоро, хоҳарон, мо шуморо дӯст медорем, мо шуморо дастгирӣ мекунем. лекин илтимос, моям шумо бояд бифаҳмед ки номи тоҷик бояд ин гуна паст нашавад, ин гуна корҳо бас шавад. фаҳмидед? дар амони худо бошед. ҳақорат кардан дар кор нест. забон бояд тоза бошад. сухани нек, амали нек, кирдори нек. фаҳмидед? мо ки худро мусалмон ҳисоб кунем, мо ки худро одам ҳисоб кунем, беҳақорат, бедашном гапи хуб катӣ.